риояи гигиенаи шахсӣ барои сиҳати кӯдак ва беҳбудии ӯ хеле муҳим аст. тоза шустани дандонҳоро ба кӯдак субҳу шом биомӯзонед, то аз ҳозир ба як одати доимӣ табдил биёбад. ҳамчунин шустани дастонро бо собун пас аз ҳоҷатхона ва ҳангоми аз кӯча баргаштан ба кӯдак ҳатман биомӯзед. тавассути афсона ба кӯдак бифаҳмонед ки чӣ гуна оби гарм, собун ва хамираи дандон кӯдакро аз микробҳои сироятӣ ҳифз мекунанд ва барои беҳбуди сиҳатиаш муҳим мебошанд. якҷо бо кӯдак барояш собун, хамира ва чуткаи дандоншӯӣ бо тасвири қаҳрамони дӯстдоштаашро бихаред. кӯшиш кунед ки ҳамарӯза якҷо бо кӯдак даст ва дандонҳоро ҳатман бишӯед. риоя намудани гигиенаи шахсӣ ба монанди ғизои солим барои кӯдак хеле муҳим аст. меваҳои пухта соидашудаи нури зулол аз ширкати оби зулол на танҳо бомазза, балки фоиданок низ мебошад, зеро маҳсулот аз